Ҳами меган келин ганда, келина гуҷош ганда, ина кифтакота меҷиқа пушта. Не ки мо наметонем як зани бада дида ҳамаи занҳоро баҳо диҳем. Бо нашава ки бачам дар ҳаққами фарзанди мардум хиёнат кунӣ. Ин занҳо ози ба бовария нестанд. Ой, саломат бошӣ, саломат бошӣ, келинҷон. Ҳами одам пир ки мешудай, ҳами ҳама ҷоакош дар мекардай, дастошу почошу. Ой, саломат бошӣ, баракати зиндагия бини, худо пагатиам хуштоман шавию, келиндор шавию, ай келино данам хел баракат бини, алам хел келинот хизматота кунанд. Ой, ҳами меган келин ганда, келина гуҷош ганда, ина кифтакота меҷиқа, пуштакота меҷиқа, почаакота меҷиқа, чои гармак дам мекуната, хӯрокаки гармак дам тайёр мекуната. О то духтара дар хони мардум мехеза мебиёя ки ҳама кору бори хонат мемона. Келин ҷон, раҳмат ба ҳам падару модаре ки туя тарбия кардан бачам. Дар тамоми пастии баландӣ ҳами зиндагии бачаи ман тоқат кардӣ ба худо. Дар доштану надоштану, дар бехонагишу, дар ҳама чизакш тоқат кардӣ, тоб овардӣ. Раҳмат бачам. Ҳар келинами хеле тоқат карда, хеле тоб оварда наметона. Раҳмат. Баракати зиндагия бинӣ. Ҳами калона ки ҳурмат кардӣ, эҳтиром кардӣ, пага ҳурмату эҳтиром мебинӣ бачам. Раҷабалӣ бачам, кор мерӣ? Ҳо, очаҷон, пушидам майда майда пай коршем, бо барвақттар бирем. Раҷабалӣ ҷон, начи гум бачам, хафа намешӣ? Очаҷон, чизе ки мегӯед ман гӯштон дорам. Ман чӣ ба шумо хафа мешавам? Нагӯед ин гапа, оча. Ҳамин келина мегум. Ҳамин дар тамоми пастии баландии мо, дар доштану надоштану ҳама чи мо сабр кард, тоқат кард, дар бари мо рост истод бачам. Раҳмат ба падару модараш. Ҳар келин ҳамин кора намекунам бачам. Бо нашава ки бачам дар ҳаққами фарзанди мардум хиёнат кунӣ. Очаҷон, ҷонум шавин, садқаи одамо тавассути ҳамон телефони дастии шумо дар як моҳ 10-15 ҳазор сомонӣ пул кор кардастанд. Шумо бошем видеои беҳуда тамошо карда мегардем. Ба диққати хоҳарон, модарон, апаҳо, акаҳо, додаро ҳама да мерасонам ки ширкати Фаберлик барои ҳар яки шумо шароити хуби кориро фароҳам овардага ки шумо метавонед дар хонаотон нишаста, аз хона номбаромада тавассути ҳамон телефони мобилии даститон дар як моҳ аз 3000 то 15 000 сомонӣ маблағи пулиро ба даст биёред. Барои ба кор қабул шудан диплом лозим нест, забонҳои хориҷиро донистан лозим нест. Фақат рақамҳои болои экран апаҷони мара дар ватсапш апаи Сафармон, директори ширкати Фаберлика менависемш. Тамоми нозукиҳои корро апаҷони ман нуқта ба нуқта шуморо ёд метавам, мефаҳмонам ва шуморо метавонед ки ранги нами апаи ман пул ба даст биёред. Донишҷӯ духтарако шумо 100% метавонед кор кунед. Апаҷоное ки дар корхонаи давлатӣ ё корхонаи шахсӣ кор мекунед, шуморо ҳам 100% дополнительно метавонед ки дар ширкати Фаберлик кор кунед, пул ба даст биёред. Баъд як чизро ногуфта намонам ки кадоме ки дар муддати 2 моҳ ё ин ки 3 моҳ директори ширкати Фаберлик мешава, ҳаракат мекунад, 20 000 сомони дига тӯҳфа карда мешавад. Дӯстони азиз, бинависен, ҳаракат кунед, ақаллан ҳамон 20 000-ро дар байни 2 моҳ 3 моҳ бигирен. Бо нашава ки бачам дар ҳаққами фарзанди мардум хиёнат кунӣ. Очаҷон, ҷонум шавин, садқаи суханотон, садқаи гапотон. Чӣ хеле ки ҳами аввал моро оча тарбияи дуруст доден, иншоалло ки мо то охир ҳамин тарбияи шумо қатъи, ҳамин суханҳои хуби шумо қатъи, ҳамин насиҳатҳои шумо қатъи, очаҷон, иншоалло бе ягон хато, бе ягон парокандагӣ, бе ягон мақсади гап ки овораги зиндагимонро пеш мебарем. Ман асло очаҷон хизматҳои зана фуромӯш намекунам. Хизматҳое ки мисол барои мо кард дар тамоми ҳолатҳои пастӣ дар барам буд, ман инро асло фуромӯш намекунам оча. Мегӯянд одаме ки гузаштаи худша очаҷон фаромӯш мекунад, ӯ ё одам нест, ё ин ки аз ин олам нест оча. Ба ҳамин хотир ай рӯзҳои аввал то ба муваффақ шидан, то ба комёб шидан ман дар барам буд. Иншоалло ки ман кӯшиш мекунем ки то охири нафас дар бараш бошам очаҷон. Рӯи сафед бачам, барори корут бачам. Саломат бошед очаҷон, бо иҷозати шумо ман ай пайкор мешавам. Занакҷони ман? Баба мардак. Ҳеч тайёр шуди охир? Аҳо, тайёр шудам, мардакҷон. Э, қанду табза, бовар ки беҳтарин зебидай. Занакҷони ман, та агар умуман хита хушрӯ накунӣ, қушута накашӣ, серавно хушрӯ хушрӯ ай. Ҳами кавк хоҳ нохоҳ чия кавгай. Зоғ намешава. Гуфтиам гапо майна намешава. Кавк кавгай. Чӣ ки ман мошина гарм мекунам ва паковкаро биза биё. Малиш рой нози сумкаро мегирам. Хоб, бо дер накунӣ занакҷон, тезтар, фақат тезтар ки моро уҷа интизоранд. Салом алейкум, Раҷабалӣ. Эй, ассалому алейкум, акаша. Тиби дода, хуби? Шуморо Аллоҳ биза мекунем. Рахшон бошед. Раҳмат, акаҷон. Шумо рамаида будош, акаҷон, секунад. Саломат бошед. Ина чиям мегӯем, бугумад. Ами аз рӯза мебинам, ягна мошин қатъи сус мерава меоя. Яки нашава ки билта биёварам, я барномаш кунӣ бу. Занҳо ози ба бовария нестанд. Ҳар кор шиданаш мумкин аст. Акай Шамсҷон, як чиз айдам. Мо вақте мегӯем ки занҳо ба боварира нестанд, ин гап хатои бузург ака. Дар байни мо мардоам номард ҳастай, дар байни занҳоам нозан ҳастай. Не ки мо наметавонем як зани бада дида ҳамаи занҳоро баҳо диҳем. Ё мо наметавонем як марди бада дида, кори бача дида ҳамаи мардоро баҳо диҳем. Яъне ки акаҷон панҷ панҷа баробар нест ака. Акаҷон худат ҳамсояи маи. Хеле ки медонӣ ман 8 сола хати ҳами занам зиндагӣ мекунам. Зани ман тамоми сахтиҳои зиндагиро дар барам буд. Ман як мардикори оддӣ будам, дар барам буд. Ман дар ғарибӣ будам, 2-3 сол фарзандакҳои нозанини маро нигоҳу бин кард. Ай хонаи ман набаромад. Аз он ҷумла ай ҳамада асоситарин чиз модарҷони мара ранги модари худаш бори нигоҳу бин кард. Мефаҳмӣ ака? Як чиз ака Шамс. Ӯ нафаре ки тамоми сахтиҳои зиндагиро пушти сар кард, тамоми сахтиҳои зиндагиро гузашт ва тағйир наёфт, ман 100% мутмаинам ки иншоаллоҳ ӯ ҳеҷ вақт ба як пора оҳан иваз намешавад. Раҷабалӣ Ибронӣ. Эй ҳа, и пасудаҳошонро бинено шушта барои мара мондиям. Касе хурд хурдагии худша худаш намешувад, бо барои як одами дигара мемонанд ки биёя бушуваша. Ягон кас хурдагии шуморо намешувад. Янга, ягон худ неста бихӯрем? Надидести, ман нав ай дарс омадагиям. Охи, ягон телефон гуфтан, янга ягон худ накардем, ба бихӯрем, охи гушнаем. Дар ин хона ба фикрам ки тоққа ман овқот намехӯрам. Ҳамаи одамои хона бароварди ман овқот мехӯранд. Ҳама ба Аҳмеди ман мешинанд, охи карда хӯрдан гирем. Мара нигоҳ карда меистем. Янга коса поса ҳама ғаж намеда, якам бина чӣ мега, овқот накардем бо. Ман дар хонамон ку дастма дар кор намезадам, кор намекардам. Фақат овқоти маро очам тайёр мекард, мехӯрдам. Бадриддин бачам омадӣ? Бале, очаҷон. Чӣ овоз баланд дорӣ? Ичи, очаҷон, ами янга мегӯм ки ягон овқот накарда, гишнаем бихӯрем. Рост мегӯ, янга нав ай дарс омад, бачам бефара шуда. Ҳози ман овқота худам мепазам, айла тура ҷой ношада салқинидаам ки ман ҳози худам овқота мепазам. Ҳеҷ гап не, бачам, ҳеҷ гап не. Хола, да ҳамин бачаҳотон худтон овқот кунен, чӣ кор мекунанд? Ба хонаи мо ку модарам барои моро овқот тайёр карда мемонд. Эй, эй занаки беақл. Мара дур дида, ҳа? Забону дуроз шуда, я? Э занаки беақл, и чӣ гапай? Тура ҳурматат кардан, эҳтиромат кардан, меҳру муҳаббатат кардан, чӣ чизе ки гуфтӣ ба чени дилат, ба хоҳиши дилат кардан. Фикр мекунӣ ҷо одамо туда ягон аблаҳанд, ягон беақланд, ягон нофаҳманд? Модари маро бояд ай модари худат як зарра кам надорӣ. Мефаҳмӣ амира? Те беақл, вазифаи келинита фаромӯш кардӣ? А? Ту медонӣ ки дар ин хона келинӣ? Ту ягон королева нестӣ дар инҷа. Ту келинӣ. Ту бояд қадру қимати келин буданта бидонӣ. Оянда турам хиштоман мешавӣ. Ҳамин модарои морам дар вақташ хизмати хиштоман накарданд. Чӣ чизе ки хиштоман гуфт гӯш карданд, саршона боло накарданд. Имрӯз ки ба ин синну сол расидан, ту бошӣ бо забону дароз ба синшона гап мезанӣ, а? Э беақл, ман қадди ту гап зестам. Бахшиш бипурс. Ман ягон хатое накардам ки бахшиш пурсам. Бахшиш намепурсӣ, а? Гӯш ки эй занаки абла, ту сар таҳу фукта боло мекунӣ, мегардӣ. Фаромӯш накард, ма тори зана 10 ташам ёбам, 20 ташам ёбам, не ки ман модар, ма бародар, ма ҳеҷ вақт намеёбам. Ба ҳамин хотир биё дарк шуда хонатон бира, ҳам фукта боло кун, ҳам очат авқотат куна, бихӯр. Подписаться ва лайку комментарияро фаромӯш накунед. Раҷабалӣ Ибронӣ.